салом дӯстон, айни замон дар пости чимтепа қарор дорем. Поёни корвон, аз ин тараф роҳ ба сӯи бозори корвон, дар ин тараф бошад худи пост ва роҳ ба сӯи шаҳри Бухтар. хонаи фурӯшии Мурзоамон дар манамин минтақа ҷойгир аст. аз раҳи калон то хонае 3 километр. бисёри бад гап мезанем, рафтем. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз. инҷо давоми роҳ ва хонаи фурӯшии Мурзоамон дар манамин минтақа ҷойгир аст. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз, дар ин маршруткаҳо маҳаллаи Дарёбод, ин роҳ ба тарафи шаҳри Исҳоқ ва хонаи фурӯшии Мурзоамон дар манамин минтақа ҷойгир асту ба тарафи дасти рост. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз, марҳамат худи ҳавлии фурӯшӣ, маҳаллаи ҳосилот, ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе, хонаи рақами 114. чихеле ки мебинед, ҳам дарвоза дорад, ҳам дари даромад. ҳавлии фурӯшии Мурзоамон дар умум иборат аз қариб 6 сотиқ замин мебошад. 4 дар хона дорад: ошхона, ҳаммом, ҳоҷатхона ва боз дар ин тараф дӯстони азиз бинои иловагӣ дорад, ки дар ин бино ошхона ҳаст, ҳаммом, ҳоҷатхона, боз яктаи дигар дари даромади ҳавлӣ, бочкаи об ва таги бино ба пуррагӣ ҳамаш тагхона мебошад. дӯстони азиз, ҳама дарахтҳои ҳавлӣ мевадиҳанда. замин 4 кунҷа аст. дӯстони гиромӣ, дар назди ҳавлӣ ҳавзи об аст. ҳамаи ҳуҷҷатҳош ҳаст. навор мона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, навор мона шурӯъ мекунем. дӯстони азиз, аҳамияти ин ки дар даруни ҳавлӣ ҷои мошинмонӣ ҳаст. ҳам дар ин тараф ҷои мошинмонӣ, ҳам дар ин тараф мошин монда мешавад. дӯстони азиз, шурӯъ мекунем аз меҳмонхона. баъд аз он бо дари асосӣ медорем ба даруни бино. меҳмонхона дӯстони азиз, якум ҳуҷраи истихоматӣ. фақат ҳамин ҳуҷрая полуш бетаъмир аст. дӯстони азиз, чунки соҳиби хона дар нақша доштанд ки дар ин хона теплӣ пол мекунанд, аммо усмед накардан. дигар хонаҳо бошад, ҳамаш ба пуррагӣ таъмир дорад. даруни бино дӯстони азиз, дар ин ҷо даромадгоҳ мебошад. роҳрав аст. ин бошад ошхона, дуюм ҳуҷраи истихоматӣ, ҳоҷатхона ва ҳаммом, сеюму чорум ҳуҷра. ин дуюм ҳуҷраи истихоматӣ. дар ин ҷо бошад ҳоҷатхона ва ҳаммом, термикс ҳаст. ин сеюм ҳуҷра, боз як меҳмонхонаи дигар. дӯстони азиз, хона дар минтақаи хуб ҷойгир мебошад. аз пости чимтепа то хонае тақрибан 3 километр аст. ҳам аз тарафи гипразимам роҳ дорад. дар наздикии ҳавлӣ дар ин минтақа ҳам мактабо аст, ҳам масҷид. бо транспортам умуман мушкилӣ нест. назди каничкаи маршруткаи 54 ҷойгир мебошад. хулас, ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад. ва ин бошад охирон, яъне чорум ҳуҷраи истихоматӣ. ҳавлӣ дар умум иборат аз қариб 6 сотиқ замин, 4 дар хона, ошхона ва ҳоҷатхона ва ҳаммом мебошад. чихеле ки мебинед дӯстони азиз, таги бино ба пуррагӣ тагхона мебошад. бениҳоят чизи хуб аст. масоати калон ба ҳазур дар ин ҷо шумо метавонед чизҳои лозимиятонро нигоҳ доред. дӯстони азиз, бениҳоят чизи хуб аст. ва боз хотиррасон мекунем ки тагхона дута дар дорад. дӯстони азиз, трезаям дорад ва боз якта дигар. дӯстони гиромӣ, ҳамаи дарахтҳои ҳавлӣ, тамоми дарахтҳои ҳавлӣ ҳамашон мевадиҳанда мебошанд
ва аз сабабе ки хона ҳавлӣ дар назди ҳавзи об ҷойгир мебошад, бениҳоят як табиати форам дорад, ҳавои тоза дорад. Дӯстони азиз, худатон вақте ки омада ин ҳавлиро мебинед, аллакай гапои манро мефаҳмед. Дӯстони азиз, бениҳоят як табиати форам дорад. ин дари тақхона, ин бари бино. дар ин ҷо дӯстони азиз, аз рӯи нақшаи соҳиби хона бояд танурхона, дегдонхона шавад, яъне як ошхонаи берунӣ. ва дар ин ҷо бошад ҳаммом ва ҳоҷатхона. ин боз як дари ҳавлӣ. нархи хона бошад 664 000 сомонӣ, $60,000 боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пешӣ дида савдо кунед, чунки нархи ҳавлӣ барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. ҳавлӣ ба пурраги аз 4 тараф маҳкам асту 4 кунҷа мебошад, табиати беҳтарин дорад ва дар наздикиаш ҳама чизҳои дар кори хароб ҳаст, ҳуҷҷатошам ҳамаш ҳаст. ва ба ҳамин аввор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамаи 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.